салом дӯстони азиз, видеои имрӯза медонед дар бораи Аҳмад ва Али. Шумо ду нафаре ҳастем ки дар видеоҳо ё ки дар эфирҳо, дар комментариҳо гапи қабеҳ менависем. Ҳанаки ман ба ҷои шумо ҳеҷ вақт набошам, аммо шахсе ки ба ҷои ту боша, агар ки замин бикафа бояд бидурояд. Аммо замин намекафа ки ту бидуроӣ, барои ки бародари тоҷик гӯш гӯтира чӣ мегӯяд. Им намо Аҳмад Али дикасен очатон пурсен ки ай ки зодага шумора ҳамо одаме ки очатона бғиз караги ҳамора пурсен ки вақте ки мо гӯрем канали бародари тоҷик медуроем любой хевидошда дар так ақоратои безек менависем дар қиёмат чӣ ҷавоб мегем. Лекин агар очатон ки надона ки ай ки шумора зодага значит ман мегӯм дар видеои дигарин. Ана дидӣ? ҳарди шумо дар видеои дигариш иждад кунед ки шуморо мегуфтед ки аз ки таваллуд шудагӣ. Бародаро хатогӣ аз худтон мешавад. Анами Аҳмад ва Али гӯш кунед. Ин гапҳои бародари тоҷик ҳо масалан сахт мерасад мардумда, аммо вақте ки шумо комментари бад менависем бо мода сахттар мерасад. Шумо ҳақ надоред комментари бад бинависед. Вақте ки комментари бад бинависед, ин хеле гапҳоро ба гӯш кунед. Ҳамин шумо да дахл дорад, ҳатто номотон нагирифтагӣ. Шумо да дахл дорад. Фаҳмидед охир? Овозашро гӯш кардед, на? Ана ки видеои ояндаша аждад кунед ки чӣ хел гап мезанад ки шумо ай ки шидагӣ. Чӣ хеле ки гуфтгӯ бипурсед, ай отатон отана дошта бошед мега. Не, аввал мега ки муллотон буред, ай муллотон бипурсед ки гапи қабеҳ гап мезанем гуноҳа ё не. Агар муллои қишлоқ надошта бошед, ай отатон пурсед мега. Бо мега ки агар яке ота ки надошта бошед, ай пияндаратон бипурсед. Яъне отат мурдаге, очат шӯи дуюм кардаге, ай шӯи очат бипурс, пияндарат бипурс. Мега вақте ки пияндар надорӣ мега, значит мега ту айма шидагӣ. Видеои оянда да мегата ки ай ки шидагӣ. Гуфтгӯ худаш мегум ай ки шидагӣ. Бармо анамо шахсоне ки бад менависед, гапҳои бад менависед, иждад кунед, анамо гап мезанад ки отаи шумо ки ай. Бародар. Анами видео дар бораи анами буд. Ана ки замин намекафа ки ту бидуроӣ барои гапи бадат. Масалан, блогерҳо ҳаракат мекунанд ки як хабар, як чизе шумо да ёдтон битиҳанд. А шумо медонед дар дунёи комментария ина лично ман шумо да каналҳои ютуб пешниҳод мекунам, настройкаҳошро нишон медиҳам, бизнеси кроссовкиро нишон медиҳам, чӣ хел бизнес кунад дар кор. А шумо бошед медонед чӣ менависед? Ту гап зада наметонӣ. Ту я ҳаромхӯрӣ менависӣ. Масалан, ман нафаҳмидам, ман ягон бор карта мондум, плитра хӯрдум, ё ки ман айти қарздорум. Бо чиз менависем? Кори хитаку ё ки гумшаи ютуб. Охи банабар метавонам ки ранги нами бародари тоҷик бугум ки ин барои гапот бура ай муллотон бипурс. Мулло надошта бошед, ай отат бипурс. Отат дошта бошед, ай пияндарат бипурс. Ана баъд пияндар ки надошта бошӣ, дар видеои оянда инами бародари тоҷик мега отат ки ай. Ин суханои ман дар ҳолат дорад ба намун нафароне ки гапҳои қабеҳ дар комментария менависед ё ки урӯз дар эфири ман даромаде нависонед бародаро, анами шумо дахл дорад. Ана ки замин намекафа ки шумо бидуроед ки аятам хеле палидо кам шавад. Мега ки агар ки шумо ислоҳ нашидед мега шумо айман шидагӣ мега кар дига ман шумо да видео мекунам, да казат мекунам мега бо. Ина бародаро бо як сухан дигаша мемонам гӯш кунем ва бо меравем даште. Як борида ман бо дашмо да казат кардам ки ҳамин шумо муҳоҷиро, ҳамин миллати мора бо ёрии блогеро гадо кардем ва як ҳаёт дар ин хеле гадогира дастгирӣ кунед. Агар як ҳаёт дар Россия фақат кортон шата хонданай дажи ман одам. Ман миненаи бародари тоҷика фаҳмидам. Яъне бародари тоҷик гуфтанияе ки инами муҳоҷирое ки дар азобен, яъне дар хиникӣ кор мекунед, дар таҳрик кор мекунед,
да зборо сум мепартоен, ман негапи ами сум мепартоен. И айно боша вақте ки нав видеошон кардагиян сатр кадаи хчона хеле бечора гира кадаги гап задагиян, аммо вақте ки хонаравишон мешава мебини ки сари лич масалан палто хушруб пушидагӣ ба сари баланд рафтестиян. Мнени бародар тоҷик ки дилтон намесӯзад ба меҳнати кадаи хитон, хайра намедонед дар ҷо хайр бикунед, инам хевад мо ай рӯи шумо катагӣ мекунад мераванд, яъне худтонам жилет кунед, яъне дилтон барои худтон бисӯзад. маънои гапи ана мебуд. ана гӯш кунед одамое ки патент дорен, гӯш кунед чӣ мегӯянд. Одамоеро медонам ки патент доранд, мезананд шуна саго бор мекунанд мебаранд. ҳатто ай пушти инами шумо моҷиро инами одамо дини ислома бизнес карданд. ин занака бинед, апара бинед, вақте ки Россия омад, гишнаему, ташнаему, дар сараш сатрак дошт, чӣ занаки ба одоб буду. ҳозир вақте ки уже хона рафтаста, гапзаниёша гӯш мекунед, дилтон беҳазор мешавад. фаҳмо, ман яъне бародар тоҷика фаҳмидем. Бародаро одамое ки мега медонам ки патент доранд, бо саго мезанандшон, боршон мекунанд, мега адел яъне сумшона мекананд. Шумо меҳнат мекунед, пули патент месупоред, аз саг шата мехӯред, пул хайр мекунед мега дар збор, занак мега наомадагишта нега намуд буд, оғози бир мега қатиш гап мезанӣ, дилат беҳазур меша, яъне катагӣ мекуна. Хайр видеоша хутон бо тамошо кунед дар мо канали бародари тоҷик ҳаста видеош. Меравем далши. ягон блогер нагуфта ки шумо аҷаб нагирдем, барои чӣ? Барои ки просто пулто да ҳаво бурварда партагӣ намеха кор кардем. Авода ки пуле ки да инаи гадоҳо метиҳед, да як хеши хутон тен, як камбудии хутон ислоҳ кунед, як камтар. Фаҳмо, минени бародари тоҷик, яъне мега ки шумо дар гадоҳо пул метиҳед, яъне одамое ки збор мекунед шуморо гадо мега, як хелет мега як хелта мебинам мега дилам месӯза, мега худтон нуни хӯрдан надорен, дар ана хели зборо пул хайр мекунед, меган авода и пула мега уно хонаводатон роӣ кунед, мега масалан аввал хеш бар дарвеш, аммо хонаводи худтона бихӯронед, вай савобш аҷрш баландай, чем да ем хели одамое ки масалан гуфтестай ку вақте мебиёяд бечораакай, ба вақте ки збор ки тамом шид, шуш пайдо мешава, гавзаниёш дига хел мешава, мебиниш сари лич шидай, хай устша хитон дар мо видеошон тамошо кунед. гӯш мекунем дар охири мавзӯъ дар бораи ба забон талаффуз овардани худованда чӣ хеле мегӯянд баъде ки пул доштан одам. Вақте ки бепулан субҳаналлоҳ алҳамдулиллоҳ мегӯянд, а вақте ки пулдор шудан гӯш кунем ки чӣ мегуфтиям. аввал мегӯянд сатура мебанданд, хичона мусулмон мегиранд, аузубиллоҳ алҳамдулиллоҳ мегӯянд, баъд вақти рафтаншонда ай аузубиллоҳ мемонанд, дига ай алҳамдулиллоҳ мемонанд, дига аллоҳа худо мегӯянд. худо астағфируллоҳи гапора ман талаффуз кардам, худо мегӯянд, хдо худоям намегӯянд, худо мегӯянд. аллоҳи меҳрубона номша аллоҳ гуфта дига ё ай хотиршо мебурад, барои ки ҳамин шуморо бизнес караган. хулоса агар видео дуруст башид, ман бо мегӯям ки ҳамин гадоҳоро дастгирӣ накунед, миллати моро ҳама фикр мекунед. фаҳмо, бародари хутон ба гӯши хутон шунавидем ки масалан мавзӯъ